яке аз овозхонони машҳуртарини шабакаҳои иҷтимоӣ Фирӯза Ҳафизова бо образи нави худ ҳамватнонашро шигифтзада кард. Салом бинандагони Хабар ТВ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Фирӯза Ҳафизова дар саҳифаи инстаграми худ аксеро бо мӯи ранги зард нашр карда аз намоҳанги наваш хабар додааст. ин акс баҳси гармеро дар шабакаҳо баргангехт. бархе аз мухлисонаш ӯро ба сарояндаҳои машҳури эронӣ Гугуш ва Лайло монанд карда аз образи нави сароянда истиқбол карданд. гурӯҳи дигаре ҳам ба баёни эътироз навиштаанд, ки симои худи сароянда зеботар аст ва ӯ ниёз ба дигаргунӣ надорад. зебо будед ва боз ҳам зеботар шудед, навиштааст Корбар. ба Гугуш монанд шудед, қайд кардааст ҳамватнаи дигаре ва чанде ҳам Фирӯзаро ба Лайло фироғар монанд карданд. худи Фирӯза дар наворе, ки дар Тошканд сабт шудааст, дар бораи образи нави худ нақл карда аз сабти намоҳанги нав хабар медиҳад. корҳои нави моро интизор бошед, мегӯяд Фирӯза. Фирӯза яке аз машҳуртарин овозхонони тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебошад. ба гуфти Овозхон, ӯ барои интернети худ дар як моҳ беш аз 1000 сомонӣ масраф мекунад. феълан ба саҳифаи Фирӯза Ҳафизова дар Инстаграм 350 000 кас обуна шудааст. то имрӯз Фирӯза дар саҳифааш 693 аксу видео нашр кардааст. ин буд видеои мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр мекунед? Фирӯза ба Лайлои фуроғар монандӣ дорад ё не?